Ана гул боғи ба боғ, ана мерам ба сароғ. Ба боғ, ана Будро мерам ба дар сароғ. ҳамин ҳавои хунук дар берун. Ту биё мардак. Э, ине, ине, э, ҳамин занак рӯз то бега кош Усман лоло попаву дарам пеши оина сурма Усман мекуна. Э, о марда кудом омада аҷод бихе, ҳамин занак ақл нест томандаи. Э, ами дар дромад фақат ҷағ ҷағ мекунӣ. Об бузгар биши охи. Хайна, ман ғирғир намекунам, мегузарам, мешинам. О, чира бихӯрам дар ҳамин замини қоқ, чира бихӯрам? Заҳраи марга охи намеёри шуд аҷо, ақаллан аҷош намехеза. И сару формаи либос ираби як кас надонам, мега клуб омадагия. Э, тамоман эҳтиём нисбат шавҳар намонда. Ҳамин занакҳои замона ман дилм томан ашмо мон. Э, рӯз то бегара меёри басгили дугона таво ина чӣ ном дошт дугонаи дигар, басгулу сумбулу уна ӯ зани бобои шаман аку чаман. Рӯз то бега кортон лағлақ. Охай, биёр ягон чӣ бихӯрам, ман лағлақ накунам. Э, ман ай рӯзе тира гирифтам ку, зиндагим ҳар рӯзум яхе рафтеса, фаҳмидӣ? Ман конз ай дасти ту девона мешам, э, баранум кӯтош безор шудум ай дасти ту. Э, дил ма гирифти аз ҷағ ҷағ вақ вақи ту. Кай ту дигар зиндагӣ намекунам. Э, ту худоро шукр бугу, ман тура гирифтам. Агар ман тура намегирифтам, тура ҳеҷ ка намегирифт дар қишлоқ. Э, ман як бачаи ҷавони зебои таноман. Э, мара дар ҳамин кӯча ҳамин рӯзо занако мебинам ку, як касш мебинам, ҳазор касш мегиреза. Э, ҳамин ту шукр бугу ки ман тура гирифтам. Кӯча мебирам, ҳамсоя мега ки ӯ чӣ хеле шояд шава мебинам. Қошад намқа намқаи. Чӣ хелӣ? Созай ку? Қошад ранги рули велика. Чӣ? Ая, чағалу ман. Э, ман кай ту зиндагӣ намекунам дига, ман мерам хонаи падарам. Хонаи тат мерай? Озӣ? Ман хидмам ай ту безор шудам. Ма ира бигир, аплика бира хонатон. Э! Бо чӣ мегӯй? Ира пули авис омадан намерасонам. Чӣ? Раҳим Продакшн. Ман ҳеҷ кара кор надорам, шама дар кордор нашавам. Медонам, арақ ба саломатӣ залал дорад. Аввал салом алейкум, духтари хола. Алейкум. Ман ҳеҷ кара кор надорам, ҳеҷ кара кордор нашавам. Баъд гапта гап заканӣ. Чӣ фоида дора мира мехӯрӣ? Чӣ нағзае, мехӯрӣ, кайф мекунӣ. Ту медонӣ ки душмани ту амия? Чӣ? Арақ. Арақ душмани ман? Медонӣ чӣ, бузурго, медонӣ чӣ гуфтия? Бузурго гуфтия: номард касест, ки аз душманаш метарсад. Фаҳмидӣ? Раҳим Продакшн. Раҳим Продакшн. Эмаин, рӯз бегаҳ шудааст. Аз саҳар боз кӯча ба кӯча квартира кофсодем, якта квартира наёфтем. Ҳамин последний, перу последний хона ҳамина якта пурсем, якта ҷо бошад, нағз, набошад, як пурсем, якта шаб ҷо шавем, паго ягон бо кофта мебуроем, майлаш? Майлаш, рафтем, хай. Ин ки бошад? Ассалому алайкум, акаҷон, нағзи шумо, дуруст ни шумо? Во, ин қадар Илтимос. Вай, акоҷон, чиз, мо як корро пеши шумо, назди шумо омадем. Аз саҳар квартира кофсосем. Ростша гӯм, он рӯз бегоҳ шуд, ягон квартира нашудост, кор буд, нашуд. Ҳамонда мон ду кас, як дута квартира мешуд, нақс мешуд. Мо пулаша сари вақт метим. Мо чалфас не, ако, топ тоза кара хоная, ҳамаи хушбӯ кара. Мо хеле бачаи берага не. Ин касам духтари нақс, аддеҳи мо, аддеҳи боло об ин кас амда. Не ки ин ду хона квартира додагем, як таш мондагия. Мешаду, мо ду кас, ду квартира лозим. Не ки охи ду хона дигар квартира додагем, як таш мондагия. Мешаду, омо ду кас, ин чӣ мешад? Ҳай, ами як хона да. Ҳозир ман маслиҳат кунам. Маинҷон, охин ин касо мегӯянд, якта квартира будааст. Шумо дилатонро дурба набаред. Хай, ман ягон ин нақс кара, байн ба ягон болиш ми, курпа ми мемонам, мешад ми? То як квартира ёфтанам, ихти шумо, агар дилатон ман ба накашид, ба ҷудо мешавем, мешад ми? Майлаш, ако мо согласаться кардем, мешад. Ами як Ина ака, хона. Нақс хона мешуд, нақс. Маинҷон, чӣ ту хона нақс, а? Ин лампочкаш, светаш кор мекунад? Ман духовкешам будааст, ҳамеш будааст. Мана, нон пухта мекардем, нони бозорӣ намехарем, эконом. Мана, ин масъала, хай, разведкаш проблема не, якта разведка мегирем. Дигар нақс, хона тап тоза, ҳама чиз аст. Мо розӣ, ако. Масъалаи пули свет, масъалаи об побаш чӣ хел мешавад? Ҳам дарунашам ҳам нақс мешавад, ҳам даруни 400 сомон ба мешавад. Ҳамаш. Чӣ хел нақс шуд? Хай, акоҷон, мо, худо хоста бошад, ин шаба инҷа рӯз кунем, иҷозат бошад. А фардо субҳ мо рафта чизу чора гифта овада, ҳамҷа аллакой зиндагия сар мекунем. Майлаш, акоҷон. Ман инҷо Қурбон. Чиз шуд, чиз гап? Мо читар хом меравем? Бай мекунем, чиз кара. А шумо гузаретон ҷо ба он ҷо гатао шуд. Ман ҳозир бай мекунам. Мана, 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 ин хел мекунем, ана ин то. Ой, ту беақли, чӣ хел ҷога партофтаси? А шумо дилатонро дур ба набаред. Ман ба дилам, ниятам пок. Мана, ин ту мекунем, мана, мана ин ту мекунем, мана ин ту мебиёрем, мана ин ту мекунем, мана, ана, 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 ана. Медонӣ чӣ шуд? Граница. Ман шаб мабодо ғелон шуда монам, ин тарафа намегузарам, шумо ғелон шуда монам, ин тарафа намегузаред. Ана, шумо хоб кунед, ман света мекушам. Ана, дилатон хотирҷам. Ҳаво хунукам он қадар нест. Ҳашма куртка пӯшида одат карда, ки хоб равед. Ман инҷо, ман якта билет гирифтам, ба як азоби дастрас кардам билетам. Ту очирад кинотеатр ба очирадам, якта дастрас кардам. Чиз кунем, хай, ту ихе мешав, туна гир, ҳами дар қати даромада кино ба бирав. Ман аз сари забон парида мебравам, майлаш ми? Э, Қурбонҷон, 3 соли дароз айболо як фупа парида натонистӣ, акн нав ба мара айболо девол мекарӣ? Раҳим Продакшн. Ҷони ма, бо дер кард. Я умри худо дер мекуна. Намедонам ки чикор чикор дора, иқа дер мекуна. Ассалому алайкум. Чӣ духтари хола? Мебрадахша. Э, чӣ хеле гап ҷеси? Э, мошина би? Баъд. Кира ҷуда дорӣ дар остановка? Ки остановкаи тор надорад. А мошина би, на пулам дорум, ай духтараки шумо. Майли, ба. Мара инҷо? Ё чӣ рафте? Не, намешинам. Ай, номро чанд ай? Не, намешинам. Ягон хушаждат неси? Кира иждат неси? Эй, мошинчаи девона. Чай боя, брат, чай. Айс ку. Чо мекунӣ? Хеле шумо. Тез кун. Давай, братишка. Раҳим Продакшн.